ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш дебюти Нурулло Алиев дар ташкилоти UFC баргузор гардид ки рақиби ӯ варзигари бразилии сахт Рафаэл Альвес шуд. дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаш шумо мекунем ва дар охир мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраро тамошо карда метонен. Ум раунд оғоз шуд. аз оғози раунд Рафаэл Альвес якум рақам кор кард ва як зарбаи сахт ба Нурулло зад. баъди якчанд лаҳза хост ки дуюм зарбаи худро занад, аммо пеш аз зарба задан Нурулло ӯро ба замин афтонд ва то мобайни раундро идора кард. аммо дар мобайни раунд Рафаэл Альвес ба довар ишора карда гуфт ки Нурулло ангушти ӯро газид. аз ҳамин сабаб довар муҳорибаро манъ кард ва баъдан аз Нурулло як балл кам карданд ва муҳорибаро идома доданд. аз рӯи як балли кам карда шуда маълум набуд ки якум раундро кӣ гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва дарҳол Нурулло рақибро ба замин афтонд, аммо варзигари бразилӣ гардани Нуруллоро ба усул гирифт ва хост ки ӯро буғӣ кунад. лекин Нурулло ба довар ишора кард ки ҳамааш хуб аст ва баъд аз усули Альвес худро раҳо карда то охири раунд ӯро дар замин идора карда зарбазанӣ кард. ҳамин гуна дуюм раундро Нурулло 100% гирифт. сеюм раунд оғоз шуд. каме дар стойка кор карда Нурулло текдаун гузаронд, аммо гардани худро ба Рафаэл Альвес дод ва Альвес ӯро ба усули хеле сахт гирифт ва як лаҳзаи хеле хатарнок буд. ва дӯстон, чӣ гуна Нурулло аз ин усул худро наҷот дод ҳайратовар аст. аҳсан. баъди аз усул раҳоӣ ёфтан, Нурулло худаш аз болои сода рақибро бо зарбаҳои сахти тоҷикӣ заданро оғоз кард ва то охири раунд ӯро лату кӯб кард. дар натиҷа Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 9-0 кард. беҳтарин дебют зидди чунин рақиби сахт ва хатарнок. дӯстон, феъле ки имрӯз уқоби тоҷикӣ нишон дод, ин феъли чемпионӣ аст ва акнун ман намедонам ки дар вазни сабук ӯро кӣ манъ карда метавонад ва шумо тасаввур кунед ки ӯ ҳамагӣ 22 сола аст. табрик Нурулло Алиев, табрик дӯстон, табрик мардуми тоҷик. прогнози мо 100% дуруст баромад.